хазинадор нест? Не. хайр, ҳозир чиптаҳоро мегирему ба сафар мебароем. охирон бор кай рафта будӣ? 5 сол пеш. 5 сол пеш? дафъаи гузашта пули нағз кор кардам. дар як марказ одамони хуб ба ман маслиҳат доданд ки пеш аз оғози кор дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳатман бояд иҷозатномаи корро ба расмият дарорам. шароити манзил ва ҷои истиқомат хуб буд. маро фиреб надоданд, чунки ман шартномаи корӣ доштам. муҳим он буд ки ман дарҳол худро ба қайд гузошта бе тарсу ҳарос ва ҷарима аз кормандони ҳифзи ҳуқуқ кор карда мегаштам. ана хазинадор ҳам омад. рафтем? Не, раҳмат. Ман дафъаи дигар мехарам. Правильное решение. Для получения необходимой информации перед выездом на заработки обратитесь в ближайший центр содействия мигрантам. Телефон горячей линии 900 800 800. Трудовая миграция без рисков.